ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Knockout TG дар барномаи имрӯз дар таърих қарор доред ва дар ин барнома муҳорибаву рӯйдодҳои дар ана ҳамин рӯз баргузоршударо мо пешкаши шумо мегардонем. Аз ҳамин хотир барнома ном дорад имрӯз дар таърих. дар барномаи аввал дӯстон мо тасмим гирифтем ки дар бораи терминатори тоҷик Фаридун Одилов гап занем. аз ҳамин хотир дар ягон ҷо ба ҳузури шуда видеороликро то охир тамошо кунед ва баҳри пешравии барномаи имрӯз дар таърих лайкро зер кунед. мо бошад видеороликро сар мекунем. дӯстон, пеш аз саршавии видеоролик ба диққати шумо мерасонам ки ин видеоролик бояд дирӯз пешкаши шумо мегардид, аммо бинобар аз камфаъолӣ ва лайк нагузоштани шумо дар видеороликҳои пештара YouTube иҷозати пешкаш кардани ин видеоро надод. аз ҳамин хотир ин барнома имрӯз пешкаши шумо гардид. тақрибан 1 сол пеш, рӯзи 9 феврали соли 2021 дар турнири Eagle FC 33 дар қасри ба номи Ирина Венера шаҳри Москва Фаридун Одилов бо Сергей Калинин муҳориба карда соҳиби камарбанд гашта буд. худи ҳозир таҳлил ва омори ин муҳориба пешкаши шумо мегардад. ҷанговари тоҷик Фаридун бар зидди ҷанговари рус Сергей Калинин дар турнири Eagle FC 33 вох хӯрданд. санаи рӯзи 8 феврал сараввал ҷанговарон дар маросими рӯбарӯ бо ҳамдигар вох хӯрданд ва ин як фейс-ту-фейси хубу хотирмон буд барои ҷанговарон. аммо аз тарафи дигар ҷанговарон ташнаи ҷанг буданд ва ҳарчи зудтар мехостанд дар октагон вох хӯранд ва ниҳоят дар карди асосии турнир ҷанговарон вох хӯрданд. раунди якумро дар ин муҳориба терминатори тоҷик ба номи худ сабт кард ва ҳаракат мекард ки бо текданҳоу зарбаҳо раундҳоро соҳиб шавад. аммо аз тарафи дигар қувваи Фаридун то рафт камтар мешуд ва Сергей низ ҳаракат мекард ки зарба занад ва ҳарчи зудтар ғалабаро ба даст биёрад. раунди дуюм Фаридун бо прессинг ва зарбаҳои оҳанӣ ба пеш ҳаракат мекард. Сергей бошад роҳи гурез мекофт, аммо пас аз чанд лаҳза Сергей дар як ҳолати номувофиқ афтод ва Фаридун бошад аз ин ҳолат истифода карда ӯро аз сари худ тоб дода буд. дар раунди сеюм аллакай ҷанговарон ягон гуна ба ҳамдигар раҳм накарда буданд ва Сергей бисёртар ба лоукикҳои вазнин ба пои Фаридун зарба зада буд. Фаридун лаҳзаи пешвоз гирифтани рақибро интизор мешуд ва ҳамин ки лаҳзаи зарбазанӣ мешуд, ӯ бо дасти чап ё ин ки рост зарбаи худашро ба ҳадаф мерасонд. дар дақиқаҳои сеюми раунди сеюм Фаридун ба пушти Сергей савор шуда дар замин муҳориба карданро давом додан мехост, аммо Сергей аз ин ҳолат мегурехт. пас аз ба по хестан ҳолати хастагӣ аз ҳардуи ҷанговарон дида мешуд, аммо ба ҳамаи ин нигоҳ накарда Фаридун боз ба пеш ҳаракат мекард ва дар 1 дақиқа мондани раунди сеюм Фаридун боз Сергейро аз по афтонда аз боло зарба мезад ва то охири раунди сеюм ҷанговарон дар ҳолати партер қарор доштанд ва бинобар дар раунди чорум дар дақиқаҳои сеюм Фаридун Сергейро аз по афтонда усули буғӣ карданро истифода бурд ва аз ин ҳолат Сергей дигар ягон роҳи гурез наёфта ба зудӣ таслим шуда буд ва дар ин муҳориба бо усули буғӣ кардан, яъне submission, Фаридун Одилов ғалабаро ба даст оварда буд. пас аз ин муҳориба шахсан худи роҳбари ташкилоти Eagle FC Ҳабиб Нурмагомедов Фаридунро бо ин ғалаба табрик карда буд. пас аз он бошад онҳо бо ҳамдигар акси хотиравӣ гирифта буданд ва баъдан Фаридун Одилов миннатдории худашро ба тамоми мухлисони худ, инчунин мураббиёну устодони худ баён карда буд ва ӯ гуфт ки ман мехоҳам ин ғалабаи худамро ба мураббии худ Муллобоев Урмонбой тақдим кунам, чунки шумо маро аз кӯдакӣ калон ва тарбия кардед. хуб дӯстон, ин буд барномаи имрӯз дар таърих. ба шумо ин барнома писанд омад? фикру андешаҳои худро ҳатман дар зери видео интизорем ва ҳамчунин ба шумо як савол дорам. дар оянда давоми барномаро пешкашатон гардонем ё ин ки не? дар ҷавоб ҳатман ҷавоби шуморо интизор мешавам. мо аз суханҳои обуна шавед, зангулачаро гирён кунед гуфтан монда намешавем. аз ҳамин хотир аз шумо хоҳиш мекунем ки ба шабакаи мо агар шумо обуна нашуда бошед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳамарӯза хабарҳо ва дигар барномаҳои ҷолибу тамошобобро мо пешкаши шумо мегардонем. раҳмат ки видеороликро то охираш тамошо кардед. худатонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед ва ҳамеша пайгири хабарҳои нав ба нав бошед. то барномаи навбатӣ, хайр.